ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони гиромӣ. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, як мавзӯе аст ки хеле вақт аст мехоҳам дар ин мавзӯъ бо шумо ҳам суҳбат шавам, чунки шикоятҳо аз ҳамин тараф бисёр аст ва аз тарафи дигар мо худамонам ба ҳамин мавзӯъ бисёр вомехӯрем. Мавзӯи номус аст. Номуси ҳар як марди тоҷик аст. ҳар нафаре ки худро мард меҳисобад, номус дорад, бояд дар ин мавзӯъ бетараф набошад. Ҳатман бояд дастгирӣ кунем, сари роҳи ин корро бигирем. яъне ки агар ин корро дӯстони азиз мо якҷоя накунем, ман накунам, шумо накунед, ин корро дигар кӣ мекунад? ҳамин чизе ки ҳаст бора зиёд шудан мегирад ва модарову хоҳарои мо аз дасти баъзе нохалафон ҳамеша ранҷу азоб кашида мегарданд. дӯстони азиз, биёед ман аввал як камтарак маълумоти пурра метиҳам. Мавзӯъ аз аввалаш гап дар бораи чӣ меравад, чунки шумо ҳам фаҳмед ман дар бораи чӣ гап мезанам, ва баъд сабаби дуюмаш ки шикоятҳои баъзе апҳо аст, оншам гап мезанем. мо дар ширкати Алабун ва дар ширкати Даво ки амин ҳамкорҳо якҷоя ҳастанд, бачаҳо рафтуомад бисёр мекунем. аз хоҳиши шумо модарҳо, аз хоҳиши шумо бародарҳое ки бо оилаҳотон дар Россия ҳастед, бисёр хоҳиш карданд ки баъзе бемориҳои занонае ҳаст ки мо наметавонем ба оператори Даво гап занем. мо аз ҳамин хотир як нафареро гирифтем ки зан бошад, зани калонсол бошад, яъне ки 2-3 фарзанд дорад, бо таҷриба бошад, бисёри бемориҳои занонаро фаҳмад ва то ба занҳо, апаҳо, модарҳои мо ки дар Русия ҳастанд, аслан корҳои хунук мекунанд, яъне ки бо об шустану шакидану ҳамин корҳо аст, фақат дар об ҳастанд, бемор ҳастанд, ба онҳо ягон тавсияи хуб дода тавонад. ва ғайр аз ин боз дар Алабун гирифтем модарҳоеро ки ҳамчун оператор кор кунад, хоҳарҳоро гирифтем. вале дӯстони азиз, аз дастаи баъзе бефаросатҳо, аз дасти баъзе беақл бачаҳои мо фақат ягон нафарро кор даъват мекунем, меравад, даъват мекунем, меравад. фақат корамон аз пушти ҳамин модарҳо бо бародарҳои худамон разбору ҷангу фаҳмондадиҳӣ аст ки эй бародар, ин нафар шавҳар дорад, 3-4 кӯдак дорад. ва баъзе нафарҳое ҳастанд ки мефаҳманд, узр мехоҳанд, узр мепурсанд ва бо баъзеҳояшон умуман қариб ки гап зада намешавад. болои ҳамаи ин бисёр модарҳо, хоҳарҳое ки дар Русия ҳастанд, ягон дар Инстаграм торт мепазанд, ягон пухтупазҳо доранд, ин ки ягон либосҳои занона мефурӯшанд, Инстаграм, интернет-магазинҳо дар назар дорам. аз онҳо низ шикоятҳо бисёри бад ҳаст ки бачаҳои мо онҳоро зуд бо намедонам ошиқӣ даъват мекунанд, ин ки мехоҳам бо ту вохӯрам, садоят маъқул аст, намедонам ҳазор як гапҳои беақлӣ гап мезананд. ва имрӯз охиронаш буд ки дигар тоқати мо тамом шуд ва хостам як навори кунам, пешкаши шумо кунам, дастгирӣ кунед ин хел аблаҳҳоро. ходи расмаш дар инҷа мебарояд. имрӯз ин аблаҳ менависад ба номери занона ки дар ширкати Даво ҳаст, ҳам рақами мардона ҳаст, ҳам рақами занона ҳаст. дар инҷо менависад кадом доруеро ба ӯ рақами мардонаро метиҳанд. ҳозир перепискашам барои ман скриншот кардаги ҳастам, мемонохтон бинед. рақами мардонаро зан занед гуфта додаги ҳастанд. дар ҷавоб ин кас навиштааст ки спасибо красавица. ҳатто даже урусиям соз навишта наметавонад. инаш ба хайр, як балои дигар ба сари худаш аст. лекин бинед ки бо чандта поцелуй равон мекунад. дар ин ҷо ин модар ба ӯ суҳбат мекунад ки ту аблаҳ будаи, ин ман аз ту калонсол ҳастам, як бор тасаввур кун ки ба модари худат, яъне ки ба хоҳари худат агар ягон каси бегона мехелӣ поцелуй равон кунад, худро чӣ хел ҳис мекунӣ? ӯ бошад ба ҷои оне ки пас аз оне ки фаҳмид ки ин модари калонсол будааст, 2-3 фарзанд доштааст, барои ин кораш узр пурсад, боз давом метиҳад ки ман ягон кори беҷеб накардам, ҳамааш нормални аст. боз баҳсу мунозираи дароз мекунад. хулоса ба мо муроҷиат карда шуд. мо ба ин аблаҳ гап задем. ман ба ин гуфтам ки эй беақл, рафтаву як нафари дигар ба модари ту ҳамин хел поцелуй равон кунад, барои ту ҳамин чиз маъқул аст? ӯ ба ин саволи ман ҷавоб наметиҳаду гаштан бараш савол метиҳад ки ман ягон кори безеб кардам? ман ба ӯ фаҳмондаистам ки ин модар бачаҳош чени ту ай? ахмақ, барои чӣ кора кардӣ? узр пурсай модар. мега ки ман ягон кори безеб накардам ки узр пурсим. ин нормальни чизай мега. барои ҳамин хотир хеле ахмақҳоро маълум мешавад ки очааш, яъне ки модараш
падараш тарбияи соз кардагӣ нестай, фаҳмондагиш нестай. Ягон бор фарзандша ки фарзанд, агар ягон кас ки хали нисбати ма ягон чизе безеб кард, ту бояд реагировать кунӣ, ту бояд пишти мара бигирӣ. Фаҳмондагиш нестан, барои ҳамин агар ягон кас ки хали ахмақа модарша поцелуй равон куна, значит барои ё нормальния ин чизо. ҳамин нафаре ки дар сурат мебиненш аз 61 микрорайон будааст, ия ахмақ, ма қатъӣ гап задам, ия тамоман на ақл дора, на фаросат дора, бо таваллудш 93 будай, 28 сола. Иқа одами калон, но тамоман беақл. ҳозир шояд баъзеҳо бигӯянд ки аки зап чизе буд ки ҳамира гирифтӣ видео кардӣ. Не бародарои азиз, мо ҳамира видео кардем ки мегӯянд ки адабро аз ки омӯхтӣ? Аз беадабон. Якчанд беадабое ки дар оянда бо ҳамин корҳоро карданӣ ҳастанд, шояд инаи беадаба мебинанд ва аз ҳамин корҳошон бармегарданд. Барои ҳамин хотир мегӯянд ки як касра ҷазо метиҳ ки дигарода дарс мешавад, мебинанд метарсанд. Аз ҳамон хотир ма хоҳиш мекунам ки ина ме аблаҳа даже бо дар расмш дар амо ай ватсапш гирифтам ирама расм номери рақами телефонаш мондагӣ ай бо соли таваллудш 93 навиштагӣ будай. Ин бинем ки як мардаки калон, як мардаки беақл, тасаввур кунем ки як рӯз поцелуй равон мекунад дар хоҳари ма ё ки мисол дар як хонагиёи ма. И дар Россия мешид, ма қатъи дига хел гап мезадем. И дар Тоҷикистон ай. И 6-7 поцелуй равон кардай. И лавош мехора, и ягон чиро мехоҳа ки буса куна, мо ягон предмет меёфтем ки буса куна, лекин и дар иҷа нест. И дар Тоҷикистон ай. Ма ҳамихали бор зиёра, ҳамихали барзаговора дар фейсбук чанд бор дида будам ки мақомоти Душанбе қапида ҷазо медод, якчанд расмоша мепартофтанд ки пол шуштестиян ҳамихали барзагово ҷорӯба медоданшон, меруфтанд, ай пишти панҷара узр мепурсиданд, бахшиш мепурсиданд. Ман хоҳиш мекунам ки ҳамин як мақомот, як наметавонам кадом як коргарош буд ки ман гап надорам барои ҳамин корош. Хоҳиш мекунам агар ҳамин видеоро кадоми фаҳми ма дар бораи чӣ гап задастам дар фейсбуки ҳам одам ҳамира падилса кунанд, ҳамин ахмақа файрод кунанд як бор, ай 61 микрорайон будааст. Файродш кунанд як бор, ҳамхали як латара гира полора бушува, як узр пурса. Баъд агар ки падару модараш кира намефаҳмонанд ки чиз мумкин нестай, аммо шояд мақомоти Душанбе фаҳмонандш ки ин чиз мумкин нест. Зани як одами дигара ё ки мисол модари як каси дигара поцелуй равон кардан мумкин нест. Агар ки ту беақл хай аввал намедонистӣ, вақте фаҳмонданут ту бояд узр бупурсӣ. айрӯи шумо беақло чандин хонаҳо клед мешава. Любой марда ки баномус бина ки дар ватсап бизанаш як аз поцелуй роҳӣ кардагия, бояд просто хаб куна бага ин нормални будай. Ҳама ранг даюс нест. мо модарора кор файрод мекунем, айрӯи шумо бори аблаҳо охи и ҷамъ шидагида и сар якта нест, 5та нест, 10та нест, мо чанд нафара файрод кардем, ҷавоб додем, файрод кардем. Меора телефони моро мемона операторай. Додар мега ман намекунем кор, ба амели корои шумо мо ай зиндагим ҷудо мешам. Агар не кори осон дар хона шиштагӣ, қади кӯдакоша бонӣ карда, телефонҳоро ҷавоб дода, закасҳоро принимат карда, мисол маслиҳату тавсия дода, ай ҳама кори сабук барои модари тоҷик ай. Лекин ахмақо бас кунем. Ами шумо як кас дукас нестем, чанд нафарем ки нами сабаб мешен ки одамо мегрезанд ай хали кори осон ай дастаи шуморо. Барои ҳамин хотир ма чанд бор буд ки фикр мекардам дар ҳамин мавзӯъ видео кунам, накунам, видеои мавзӯи калонам нест, лекин бисёри бад шуд. Ба ояндара фикр кардем ки шояд ин видеоро ҳозир падари ахмақ дар роҳӣ мекунанд. Ягон кас шояд падариро мешиноса, равон мекунад, мега ки бародар и фарзандади хеле бетарбиягӣ кардааст ку дар тарафҳои усуда. ё ки дар модараш роҳӣ мекунанд. Баъд шояд падару модар ин сиғараро мумкин тарбия кунанд. Ё шояд кардагиани худаш як одами беақлае ки намефаҳма гапа. Барои ҳамин хотир агар ки раст гапа намефаҳма, ая мақоми Душанбе хоҳиш мекунем ки файродш кунанд, як бор зери панҷарада як расмш бигиранд, як наворш кунанд ки узр пурса, як об руш пас шава. Баъд ӯ вақт барои дигаро, яъне ки ҳаммаслакҳои ҳамин дарс мешава. ҳамовое ки дар оянда бо ҳамин хали фейсбукҳоро боло када мешинанд ё ки инстаграма куҷо ягон духтаре ки ягон творчествои худша мондагиай, ҳаморо менависанд ки биё шинос шавем, наме чӣ кор шавем. Ҳарчанд мефаҳмонандш ки ман шавҳар дорам, чанд апоҳо ҳастанд ода мепартоям.
як хали ахмақора сай рахшона гирифтан дар кора ина хай мо мигзор мо дигар номерим модарӣ намемонем даҷа модарои мо як қиёматан ахмақ бемор мешаванд овай модар чӣ хел бемории занонаи худша да мардак мегӯяд чӣ хел мегӯяд ки ман ҳамихи бемор омада чӣ дору тавсия метӣ барои як зан дар корай ва баъзеҳо бо савол метиҳанд ки хай чӣ ба занҳо номерашон дар интернет мемонанд ай беақлӣ ту ай савола метӣ барои ҳамин ки инами агар ту мардак бошӣ занат ягон вақт касал мешавад дар Россия бошӣ агар пеши кӣ мебариша кӣ вая тавсия метиҳад ягон чиз бисёр модарҳо ҳастанд ки номус доранд қати мардҳо гап намезананд бисёр мардҳо ҳастанд ки номус доранд намехоҳад ки бемории зан шуд дар як марди дигар гап зана барои модар бо модар бояд гап зана баъд мехали саго пайдо мешаванд як корое мекунанд ки ҳамин як чизе ки дар роҳи рост рафтесай ҳамун клеп мешавад барои ҳамин хотир дӯстои азиз сахт асабонӣ шудем баъди қатъиян беақл гап задан надидаси минут 2 минуту чанд хама қатчи гап задум вообще намефаҳмам инам як говӣ тайёрай мега ки ака ман чӣ кори безеб кардам ман мегӯям ту зан дошта бошӣ зани тра ҳамин як рафиқи ман поцелуй роҳӣ кунад барои ту ҳамин чиз нормальни ай мега и чӣ безеби дора даюса бин то кадом дараҷаро даюса беномусира ту бин видео дарози баъд намекунем узр дӯстои азиз ман хали эмоция нишон додаистам намешавад одаме ки ами шуморо мози ба фикр нимуд уже сартон вайрон шид вақте ки ам видеоро тамошо кардем и сар вайроншавӣ нишонаи имондория нишонаи даюс набудани одамай барои ҳамин хотир ин нормал ния но агар ба ҳар ҳол кадоме дар сахт расидаги боша узр мепурсем биёед якҷоя сари раи ҳамихали беақлоро бигирем биёед ами як 3-4 таи ҳамиёро ҳамихали шарманда кунем дар интернет дӯсту ёру рафиқа ҳамсояу хеш тавораш як бор занг зананд биганд ки номериш инҷа ҳастай одамое ки каму нилен мегӯянд ку русо кадомеда ки душвор набошад зангиш занен як фаҳмоненаш беақла ки ин чиз мумкин нестай балки ира падар модараш ёд надодаша подсои равон кардан зани як одамое ки модари як одам ба фикри нормал ния ин чиз а шумо занг занед фаҳмоненаш ки тупой ин ненормальния дар ислом дуруст неста ин чиз мо мусулмонем мо будпараст нестем хотя ҳамвора мумкин нестай аммо ҳамиён челес табеш канам ба ин кори кардагит қати ту дар Россия мешти ма тра ҳилаи тра меофтем мо аллоҳ ҳамотона нигаҳбон шуд дӯстои азиз агар ман ки якбора гав задан гирем якбора вайрон шудан мегира сар он модарое ки дар Россия ҳастанд барои ҳамаи мо хоҳарам апаям бояд мо пиштивоам хеста гап занем шарт неста ки ман обязательно пишти модари хидмат бигирам пишти апа хоҳари хидмат бигирам ё ки ай зани хидмат бигирам дигаро ҳам ки вақте муроҷиат кардам вай ба шумо такия кардан муроҷиат мекунанд яъне ки шуморо мегӯяд ки бародар ҳамихали кор шудаги ай бигиред сари ҳамин кора ва мо бояд бихезем гап занем шикоятҳои ай модаро бисёри бад аст айри бачаҳои мо яъне мо як миннат нашава аксия эълон кардем барои 100 нафари модари бешавҳар гуфтем хӯрока тақсим мекунем 200 нафар пайдо шуд 200 нафар ин ҳоли як модар моҳи 9 шай бояд таваллуд кунад як кӯдаки дигар дора 11 ё 12 моҳая як бор тасаввур кунед ё ки 12 моҳа ки 11 моҳа кӯдаки майдаҳак дора бо 9 моҳа ҳомила дора шӯи беақли барзаговуш партофтаиша бирафтай инамро даводав кардистем ҳамин сабаб одам вайрон мешавад хеле эмоция нишон медиҳад шумо шояд ором шудагин дар назартона ки шарт набудам хеле мисол ваъз карда гап занӣ боқӣ ҳамота худованд нигаҳбон боша то наворҳои оянда дӯстои азиз фикрҳои худтон дар комментария ҳатман бинависед